ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд хонаобод бошен. шербачаҳо, касоне ки хонахар бошад, марҳамат ҳамин навора бо диққат то охир тамошо кунад. дӯстони азиз, 1 июли мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Сино, наздикии Хирмано гуфтагиай. хоб 4 дар хона мебошад бародаро. якта долон дорад. масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам кардагӣ ҳастай. ошхона, хулоса ҳоҷатхона, кухни, бания, ҳама чи бародаро дорад барои зиндагӣ кардана. ҷои беҳтарина гуфтагиай. нархи хонара дӯстони азиз 400 000 сомониш мегӯяд. документош ҳамаш 100%анд. оби свет мушкилӣ нестай. нархиш 400 000 сомонӣ. иваз ба квартира қади иваз карда мешавад. соҳиби хонаам хеле дӯстони азиз қайд кардагӣ ҳастай. марҳамат тариқи ватсап дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба 2 июли имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Норак, яъне ки маҳаллаша навистагӣ набуд. касоне ки аз шаҳри Норак хонахар бошед, ина марҳамат бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ. 4 дар хона мебошад. хона коробка ҳастай, гирдаш маҳкам бо семблок маҳкам кардагӣ ҳастай ва 6 сотиқ замине. дӯстони азиз, нархи хонара 115 000 сомониш мегӯяд. 4 дар хона дар шаҳри Норак, 6 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос 938 99 96 69. марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба 3-мин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг, деҳаи Тутак гуфтаги бародаро. 4 дар хона, банияи дарунӣ дорад. хона коробка мебошад, криша часбонагӣ ҳастай. яъне ки дӯстони азиз, хона бо семинблок бардоштагӣ ҳастай. ина марҳамат даруни хона тамошо кунед дар чӣ хели ҳолатай. 4 дар хона, якто бания ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. нархи хонара 132 500 сомониш мегӯяд. боз иншоалло ки аз номи сомонаи мо арзон теҷа гап занед. камтарак дигар арзон мекунанд бародаро. рақамҳо барои тамос 918 84 26 81. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 4 июлиамон хонаи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, деҳаи Айвоҷ қарор дорад. хона 100% ремонти хуб дорад гуфтагиай. 7 дар хона мебошад. кухни, душовой ҳамаи чӣ дорад. дита подвал дорад ва оби свет гуфтагиай ки ягон камбудӣ надорад. карочи заминаш 56 сотиқ мебошад. 7 дар хона бародаро гуфтагиай. илтимос хонахар бошед, занг бизанед. саволи бисёр натен, канкани хонахар бошед, яъне ки боз аз 270 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад гуфтаги бародаро. рақамҳои соҳибхона 931 43 94 44. нархи хонара 270 000 сомониш мегӯяд. арзон мешавад. марҳамат дар тамос шавед.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ гуфтагай, яъне ки седар хона мебошад. Гирду атрофаш бо семинблок ва қади маҳкам кардагай ва масоҳати заминаш 5 сотиқ замин аст. Дӯстони азиз, нархи хонара 143 000 сомониш мега. Касоне ки дар комментария аз шаҳри Кӯлоб гуфтагӣ буд хонаи арзон ба наво бигӣ, ина марҳам дордоро, гирду атрофаш маҳкам, дарвозаи наво часпондагӣ астае, бо нархи 143 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳибхона 985 68 58 48. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Норак, тарафҳои Кибил гуфтагай, яъне ки наздикии аэропорта мебошад. Се дар хона ҳастае. Дӯстони азиз, ремонтҳои беҳтарин ва 6 сотиқ заминае. Нархи хонара 330 000 сомониш мега. Иншоалло ки боз камтар дигар муомилият дорад, яъне ки ба телефон қади савдо намешавад. Савдо дар назди ҳамин хона бардоро. Кухни ва гуфтагае ки банияи дарунӣ дорад. Дӯстони азиз, нархаш 330 000 сомони калидор бо нархи арзон 502 50 91 95 қади муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. се дар хона 7 сотиқ замина. Нархи хонара 285 000 сомониш мега. Рақамҳои соҳибхона 907 09 25 03 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ҳатман дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед. Иншоалло ки ҳамарӯза аз нархи навои хонаҳои фурӯшӣ бохабар мешавед. Касоне ки ҳамин хонаҳо маъқултон дошида бошад ё ин ки наворҳои мо маъқул дошида бошад, дар комментария 500 плюс монед раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. Мегузарем ба эълони навбатиамон. Хонаи фурӯшӣ ҳастае. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Амон Шахӣ. хона нав ремонт кардагӣ ҳастае, яъне ки нав сохтумонша буд кардагӣ ҳастае. се дар хона мебошад. Масоҳати заминаш 5 сотиқ замина. ина дӯстони азиз, даруни хонара бинед чӣ хеле беҳтарин ремонт кардагӣ. нархаш 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. гирду атрофаш маҳкам, нашоди обу суд ҳичи гуфтагӣ нестае бардоро. 350 000 сомонӣ камтарак арзон мешавад. рақамҳои соҳибхона 009 44 44 60 ва ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ина дӯстони азиз, марҳамат, боз як хонаи дигар ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар ва деҳаи Чоргул қарор дорад. хона 5 дар хона мебошад ва дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. ремонтҳои беҳтарин, кухни, бания, яъне ки банияи дарунӣ дорад. термик часпондагӣ ҳастае. 8 сотиқ замин. нархи хонара 350 000 сомониш мега. рақамҳои соҳибхона 929 36 01 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калом барои дастгирон. касоне ки ягон чиз барои фурӯхта ё ки реклама карда бошед, дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш мекунем. худоҳофиз.